Ассалому алейкум ба ҳама шербачо. Хабари беҳтарин хабаре ки ахирсандиша мӯи танам хистагай, мӯи танам. Меган ки ҳами хидозада мурдай, намедон то чанд рост боша. Не ки уже канало ҳаму Израил хуш официально короче заявид кадеся ки мурдак. Ман хирсан, ман боварӣ дорум ки тамоми мусулмонони рӯи дунё ҳозир хирсандӣ кадесам барои ки и ҳаромзод ай фиръавна бисёр мусулмон киштагай. И ҳаромзод ай Чингизхона бисёр мусулмон киштагай. И ҳаромзод кӯдакои майдара киштагай. И беимонтарин одам фикр мекунам дар ҳами рӯи дунё дами асрои хидмат ин ҳами одам буд. Агар мурда боша ман намедонам хирсандии хидмат чӣ ба шумо бирасонам.